салом. Мавзӯи навбатӣ чӣ хел Стёпа машҳур шуд? Стёпа яъне Набиев Идибек ки аз соли 2012 инҷониб дар ҷодаи реп кор ва фаъолият карда истодааст, дар муддати кӯтоҳ дар репи тоҷик мақоми худро ёфту дар репи тоҷикӣ як шохаи худро сохт. Айни ҳол дар тамоми Тоҷикистон Стёпаро мешиносанд ва хатоам намекунем агар гӯем ки баробари Шон МС мухлиси зиёде дорад, чунки мо шоҳиди чандин ҳолатҳо шудаем ки репи тоҷикиро бо ташаббуси Шон МС мешиносанд, лек боз шоҳиди он шудаем ки батлро ва аслан репи тоҷикиро низ бо ташаббуси Стёпа мешиносанд. Стёпа худ ки байни бачаҳои хоксору зиндадил ба воя расидааст, дар трекҳояш низ ҳамаро ба хоксориву бо адолатӣ даъват мекунад ва Стёпа аввалин репере ҳаст ки дар муддати кӯтоҳ байни мардум шӯҳрат ёфтааст. Чӣ хел Стёпа машҳур шуд? Стёпа аз оғози репхониаш танҳо трекҳои вазнин мехонд, чунки ҳамеша бо ноадолатӣ меҷангиду шунавандаро ба ҳақиқатпарастӣ даъват мекард ва ҳамин сабаб шуд ки Стёпа дар батл истеъдоди хуби худро нишон дода тавонист. Соли 2015 Стёпа номи худро барои иштирок дар реп муҳориба 2015 навишт, лек бо сабабҳои номаълум иштирок накард. Баъдан соли 2016 моҳи июл ба ҳамаи батлерон муҳориба эълон карду дар ҷодаи батл даромад. Street Star Стёпа желание дорам дар инами сайти Rap TG рейтинги як то кадом рейтинги ҳастай ҳамин хоҳишманд боша биёя таҷриб батлеро баро бикунем ставка фарқ надорад. Аввалин рақибаш Бедил буд ки дар ин батл Стёпа ғолиб баромад. Дуввум рақиби Стёпа ин Фаха буд ки бо ӯ душвортар буд батл кардан, чунки Фаха мавзӯи асосиро як сомонда бо Стёпа фристайл карду тамошобинони ҷамъомадаро ба тааҷҷуб овард. Лек довар ки аз онҳо мавзӯъ ва батл интизор буд, овозашро ба Стёпа доду Стёпа дуввум рақибашро низ мағлуб кард. Даю свой голос опять же. Пас аз батли Барон ва Честер, Симпо ба Rap TG муроҷиат кард ки ӯро бо Стёпа батл монанд ва маслиҳаташон пухту моҳи сентябр батли Симпову Стёпа баргузор гардид. Стёпа versus Симпо. Ҳарду каса мебурем батл ништияк мешава ҳардуши. Дар ин муддат аллакай Стёпа машҳур шуда буд ва аввалин бор дар таърихи пайдоиши Rap TG батли тоҷик тамошояш аз 100 000 просмотр зиёд шуд. Ин батли Стёпа ва Фаха буд. Батли Стёпа ва Симпо нағз гузашт ва Симпо он қадар ҳам тайёр наомада буд ва дар ҳаяҷон буду ин батлро низ Стёпа ғолиб баромад. Баъди навори батли Симпову Стёпа баромадан, дар комментария Райдер навишт ки Стёпа ма вызови тира қабул мекунам ва биё батл кунем. Рӯзи батли Честер Барон як чӣ шида буд. Як одам омада визов дода буд, номаш Стёпа. Короче, братан, ма визовта ина қабул кардам. Как мефорад моҳи октябр, ноябр фарқ надорад. Ба минус форад бе минус. Короче, Стёпа тайёрита конкретни бин. Rap TG батлро ташкил кард ва 22 октябри соли 2016 батл байни Стёпа ва Райдер баргузор гардид ки дар таърихи репи тоҷик чунин батл набуд ва мумкин дигар нашавад. Бо маслиҳати доварон батлро бародарӣ ғолиб кард ва ғолиб будани ду нафари онҳоро ҳама барои худ интихоб кард. Баъди ҳамаи ҳамин рӯйдодҳо Стёпа номи худро дар таърихи репи тоҷик навишту аз ҳама сермухлистарин батлер дар Тоҷикистон ба ҳисоб рафт. Яъне Стёпа бо маҳорати батл бароияш дили мухлисонашро ёфту машҳур шуд. Ин буд мавзӯи навбатӣ дар канали Чӣ хел. Ҳатман лайк монда подписатсия кардана фаромӯш намекунем ва наворҳои ояндара интизор мешем. چیزای نو با نوی خیلی ماشنی همجا مپرویا شما میگیرید دام میگیرید تماشا میکنه بچه کو подписаться سکنه گابنس همه دا پیس всех уважаем раунд Preview.